орзу доштум ки мешавам ман рӯзе домоди ҳайталӣ, аммо тақдири тира талх буда мегӯ де сангалӣ. ҳайталӣ ба худ чая домоди банкир мекуна, духтаруш боша ҳама гуноҳа бори тақдир мекуна. ма бачаи деҳа ба худ ма ранг ору номус дорум. эй духтари ҳайталӣ чӣ кор кунам ки ман тира дӯст медорум? отаи хасисуш мекуна фақат фикри пулу мола. духтаруш боша кур шуда меги намебина и аҳвола. аҳволи мара ту медони эй буқачаи оғилам. ма ошиқи зорум охи на гӯспандаму на қилам. зайнаби ман, зайнаби ман, зайнаби оғилрӯи ман, зайнаби ман, зайнаби ман, зайнаби ҳавли рӯи ман.